элементи идоракунии тасмаҳои тобдиҳӣ скролл-бар. Тасмаҳои тобдиҳӣ яке аз элементҳои пахшшударини дар барномаҳои Windows мебошад. ин объект ба истифодабаранда имконият медиҳад ки ҳангоми ҷой иваз кардани гаваккаш дар тасма якчанд қиматҳои ададиро интихоб намоем ба ҷои он ки рақамҳоро аз клавиатура дохил кунем. барномаи сурат. барномаи сурат нишон медиҳад ки истифодабаранда бо кадом роҳ қиматҳои ададиро дароварда метавонад гузаштан аз ин бедохилкунии рақам ва аз клавиатура. амаликунии визуалии барномаи сурат. дар барномаи сурат элементи идоракунии тасмаҳои тобдиҳии уфуқӣ horizontal scroll bar. вақте ки шумо тугмаи мушро ба вазни нишонаи ин элемент мебаред, пеш аз пахш накардани тугма росткунҷии зард бо навиштаҷоти H scroll bar ҳосил мешавад. бо ин роҳ шумо нишонаи тасмаи тобдиҳии уфуқиро новобаста аз он ки дар кадом ҷои оинаи маҷмӯи асбобҳо ҷой гирифта метавонед коди барномаи суратро дохил мекунем. акнун ба марҳилаи дуюм мегузарем. дохилкунии коди ибтидоии барномаи сурат. сарлавҳои протседураро дохил мекунем. cmd exe click оператори end. ин протседура ҳангоми пахш кардан дар тугмаи cmd exe иҷро мешавад. барномаи суратро иҷро мекунем. дохилкунии коди барнома ҳоло ба охир нарасидааст, вале дар барнома амалиётро дидан лозим аст. барномаи суратро ба кор сар диҳед. командаи стартро аз меню run интихоб кунед ё танҳо тугмаи F5-ро пахш кунед. бо пахшкунии чап ва рост дар болои тасмаи тобдиҳӣ мавқеи гаваккашро иваз кунед. чихел ки мебинед дар майдони матнӣ ягон тағйирот дида намешавад. барои чӣ? барои он ки шумо ҳоло коди протседураро кадоме ки бо тағйирёбии гаваккаш таъсир мекунад ва ба маълумоти дохилии майдони матниро тағйир медиҳад дохил накардаед. бо пахшкунӣ ба тугмаи выход оинаи барномаро маҳкам кунед. хосиятҳои min ва max. тасмаи тобдиҳӣ якчанд фосилаи қиматҳои ададҳоро таҳия мекунад. бо ин хосияти min ва max қимати ададии сарҳати болоӣ ва поёнии фосиларо медиҳад. хосияти value. хосияти value мавқеи гаваккашро дар тасмаи тобдиҳӣ муайян мекунад ва баръакс ҳангоми ивазкунии мавқеи гаваккаш дар мавриди иҷроиши барнома шумо қимати хосияти value-ро тағйир медиҳед ки фосилаи он қимати value шуда метавонад. дар мисоли мо қимати он аллакай гузошта шудааст аз 0 то 100. агар қимати value-ро по умолчанию истифода барем, он ба 0 баробар аст. дар ин вақт гаваккаш дар сарҳати рости аввали тасма ҷойгир мешавад. барои он ки гаваккаш дар мобайни тасма ҷойгир шавад, қимати хосияти value-ро 50 кардан лозим аст. ба хосияти value қимати 50-ро диҳед. фокуси клавиатура. ҳангоми иҷроиши Windows барномаҳо шумо метавонед маълумотҳоро бо клавиатура дохил кунед, вале ин маълумотро он объект қабул карда метавонад ки дар айни ҳол соҳиби фокуси клавиатура аст, яъне дар кадоме ки клавиатура фокус кунонида шудааст. фокус бо пахшкунии тугмаи Tab аз объект ба объект ҷоиваз карда мешавад. онро мушоҳида кардан осон аст. барномаҳои Windows бо ҳамин роҳ объектро ки дорои фокус аст интихоб мекунад. агар дар ин майдони матни курсор чашм занад, агар фокус қабул карда шавад, дар тасмаи тобдиҳӣ гаваккаш чашмак мезанад. барномаи суратро ба кор сар диҳед. диққати худро ба сурате ки дар майдони матнӣ акс ёфтааст равона кунед ки он 50 км/соат аст. акнун мувофиқати мавқеи гаваккаш дар тасма. тугмаро ҳамин тавр пахш кунед ки то он дами курсор ба тасма гузарад ва дар он чашмак занад. кӯшиши он кунед ки ба пахшкунии ақрабак ба рост ва чап мавқеи гаваккашро дар тасма иваз кунед. чихел ки мебинед фокус дар ин маврид ба тасма тааллуқ дорад. бо пахшкунии ақрабаки рост ва чапи тасма мавқеи гаваккаш тағйир меёбад. тугмаро тавре пахш кунед то он даме ки фокус ба тугмаи выход гузарад. тугмаи Enter ё пробелро пахш кунед. ин ба он натиҷа меорад ки ба монанди пахшкунии тугма дар болои выход, яъне ки барномаро ба охир расид.